дар ҷаҳоне ки муҳориба одатан рамзи нерӯи ҷисмонӣ шуморида мешавад, ӯ собит кард, ки қудрат пеш аз ҳама аз ирода оғоз меёбад. Гурдофариди навбатӣ достони як пирӯзӣ нест. ин қиссаи занест, ки исбот намуд қаҳрамонӣ ҷинс надорад ва ғалаба ҳамеша насиби касест, ки таслим намешавад. Матлуба Каримова, қаҳрамоне ки бо иродаи қавӣ роҳи варзишро интихоб кард ва бо заҳмату талош дар ин самт муваффақ гардид. фаъолияти варзишии Матлуба Каримова намунаи равшани пайвастагии ирода, масъулият ва садоқат ба касб мебошад. ӯ иштирокчӣ ва ҷоизадори мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз намуди муҳорибаҳои танбатан, бокс ва унифайти касбӣ буда, дар рушди варзиши занона саҳми назаррас гузоштааст. ин роҳи касбӣ аз муҳити оилавӣ оғоз ёфтааст. падараш, ки худ мураббӣ мебошад, дар ташаккули шахсият ва фаъолияти варзишии духтараш нақши муҳим бозида, дар баробари омӯзиши маҳорати варзишӣ ба тарбияи ахлоқ ва интизом низ аҳамияти ҷиддӣ медод. мо дар оила 5 духтар як бача мебошем. 4 духтар ба дунё мебиёяд, баъд писар. манро мегӯянд ки ҳама манро писар интизор мешаванд. ман ба дунё мебиёям духтар. феълу рафтору кирдори ман ранги писарон буд. қади писарон бозӣ мекардам, шӯхӣ мекардам, гӯштин мегирифтам ва ба ҳамроҳи писаро калон шудем. рафта падарам манро ба толори варзишӣ бурд. падарам ки мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди шоиста мебошанд, чандин чемпионҳои ҷаҳонро омода мекарданд, тайёр карданд, парчами миллати моро баланд бардоштанд. падарам ва бародарамро дидан рафтам. модарам зид буданд. модарам гуфтанд ки нараванд. духтар бояд хона башинад, духтар бояд накунад. падарам гуфтанд духтари ман варзишгар мешавад, парчамбардори миллати ватани ман мешавад. солҳое ки ман дар толораи варзишӣ дарс медодам, матлуба хурдакак буданд. вақте ки ман ба тамрингоҳ мерафтам, вай аз қафои ман мерафт ки манам рафтам машқ мекунам. бо ҳамин дар дилаш меҳри варзиш инкишоф ёфту, бо ҳамин яке аз варзишгарони беҳтарини ҷумҳурӣ шуда рафт. ягон мушкили қариб ки надошт, духтари шӯх буд, ҳамроҳи писарбачаҳо рафта дар тамрингоҳ машқ мекард. баъд оҳиста мехел як пешравӣ шуду дар мусобиқаҳои шаҳрию дар мусобиқаҳои ҷумҳурию, баъд берун аз ҷумҳурӣ баромад карда парчами давлати Тоҷикистонро дар чандин давлатҳои дунё бардошт. дар толорҳо бисёр тамринҳои назм мекардам, бисёр мехостам ки аз варзиш бисёр чизо гирам. аммо хеле низ Матлуба ба қатори ман мерафт, медид ки ман бисёр чизо мехостам аваз гирам. баъд аммо хеле ваям бисёр ҳаваси чиз бисёр шуд, зиёд шуд ки мехост ки ҳамин Сулейман яъне аммо хеле тамринҳо кунад, варзиш ба омӯхта гирад, омӯзиш кунад, ба худ аз варзиш бисёр чизои нав гирад. аммо хеле Матлуба давом додан гирифт, давомнок гирифт. бохайр дар толорҳо мо бисёр бо Матлуба кор мекардем. дар вақти хурдсолию ҷавонӣ бисёр намудҳои танбатану боксию, усули даст кор кардану кикбоксингу, масалан дасту почаву гӯштингирӣ. аммо хеле давай ҳавасу чиш бениҳоят зиёд шудан гирифт ба Матлуба.
яке аз марҳилаҳои муҳими фаъолияти варзишӣ Матлуба Каримова иштирок дар мусобиқаи байналмилалӣ аз намуди бокс мебошад, ки дар шаҳри Анапа баргузор гардид. ин мусобиқа барои ӯ на танҳо як озмоиши нав, балки имконияти нишон додани сатҳи омодагии касбӣ дар арсаи байналмилалӣ буд. дар натиҷа ӯ сазовори ҷойи аввал гардида фаъолияти варзишии худро бо як дастоварди муҳим ғанӣ гардонд. мусобиқаи бокс буд. Дар вазни 48 килограммам баромад мекардам. давлати Қазоқистон, шаҳри Алмата. дар он ҷо бениҳоят ҳарифони пурқувват буданд. бемубориза намешавад, охир пеш по ҳамедиянд, кӯшиш мекунанд ба ту ҳами гапҳои қавӣ гӯянд, ки дар ҳам мусобиқа туро афтода шуди, ту ғолиб набароӣ. вақте ки ман баромадам, тренераш мега ки не дай себя потыкать, не дай себя потыкать. аз он тараф дод задистанд, ки ман задам, хай қазоқ афтода шуд тренераш, ки ин духтари тоҷик қазоқи моро зад дар давлати худамо. ба вақти бозии нимфиналӣ баромадам, полфиналӣ, ки дар он ҷо ду ҳарифи худро ғолиб баромадам, гуфтам, ки вақте ки мо баромад мекардем, дар вазни мо бениҳоят яъне одам бисёр буд. ҳозир ба ҷавонон бовар кунед, фурсат хуб шудагист, ҳам шароит хуб шудагист. ӯ шароитое ки мо доштем беҳад шароитои қин буд, ки ба ин нигар накарда ҳавас доштем. ҳатто телефон надоштем ки сабт кунем, бовар кунед. баъд бо ҳавас мекардем, маш мекардем. баъд бозии полфиналӣ буд, ки ман дар он ҷо баромад кардам. Исаи Вазоя, вай 4-карата чемпиони ҷаҳон будасту 6-карата ҷоизадори чемпионати Осиё, ки ман қадиш ҳамихе муборизае буд, ки дар зал ҳама хаб шуд. ҳамон зале ки ҳама балечкӣ мекард, тамошобинон ҳама хаб шуду, ҳама озмои моро нигоҳ кард. соли 2012 бозиҳои зимистонаи осиёӣ оид ба унифайти ғайрикасбӣ дар давлати Қазоқистон баргузор гардид. дар ин мусобиқа Матлуба то даври финалӣ роҳ ёфт ва сазовори медали нуқра гардид. дуюм мусобиқаи фаромӯш намешудани ман ин бозиҳои осиёӣ буда. дар давлати боз ҳам Қазоқистон, шаҳри Алмата, дар он ҷо бозиҳои осиёӣ шуд. лежаронӣ, аз тапонҷа парондан ва болои барф куштин гирифтан. баъд дар он ҷо рафтам, гуфтанд, ки аввал гуфтан роҳ намедиҳем, ҳисоби ки вазнаш кам аст. ман не гуфтам, ман мекунам, ман ба омадам, ман ба ҳисоби баромад, ман бемедал намеравам ба Тоҷикистон. бемедал на, ман омадам, ман бояд медал гирифта равам. буд ки ҳама хел дар худамон афтоб буду. дар он ҷо рафтем, сарм буд, Қазоқистон хунук, барф, ҳарорати ман баланд шуд ба 40. вай мега ки вай бой медиҳад тарафи ман. гуфте узбако, қазоқо, онҷо армияно, хай бисёр давлат, 12 давлати дунё буд. ба гуфтам ки ва ино мана акун хеди дестан ҳоли истен ман ба шумо дар ҳозир ман ҳечи намегӯям. гуфтам дар дирини анаму қувоз нишон медиҳам, ки ман ки ҳастам, чӣ ҳастам. шумо гуфтан гиред. ҳароратам баланд шуд, онҷо сарму хунук буд. хай рафтам, нишон додам ки будану чӣ будан. ҳамин гапҳои ваё пушти сар монду. ман гапи худамро, яъне ки ба гапи худам истодам, медали, бале, медал ба даст овардам. дар он ҷо азбаски духтаро камтар буданд, ҳамон ҳарифи Матлуба як 15 кило ба фикрам аз Матлуба вазнинтар буд. аз ҳамин ҳисоб ба ҳисоби гаронӣ вазнаш муҳориб баро бурд. ҳисоби агар бозиҳои техникӣ гӯӣ, Матлуба беҳтар буд. Оминаҷон, дар бораи анамин мусобиқа гуфтам, ина расмашро ёфтем, ки гуфтанд, ки бале, ки наметавонем, ман бояд, гуфтам, дар бозиҳои осиёӣ медал ба даст биёрам. медал оварда. Анамин мусобиқа аст таърихӣ. баъд фаромӯш нашаванда аст, ки мо аз хотирамон баромадаст, ки гӯем, ки якумин духтарони тоҷикӣ, ки падарам берун аз давлат дар ҷумҳурии давлати Турсия, шаҳри Стамбул, дар он ҷо мо
якум духтарони бонувони тоҷикӣ ки дар онҷо мо баромад карда Аз намуди бокс бале. Баъд ин илҳом дар дили ман ҷо шуду ман омадаму соли 2012 якумин мусобиқаи бонувон, фақат бонувон, дар онҷо ягон кас иштирок надоштанд, фақат бонувон байни аз муҳорибаи тан ба тан ҳамроҳи падарам устодам Каримов Собирҷон гузарондем. Дар онҷо Маликшоҳ Неъматов, Зебуниса Рустам ва Расул Боқиев иштирок доштанд. Омадан инқадар духтаронро дидан, дар ҳайрат монданд ки дар онҷо вақте ки мо мусобиқа баргузор кардем махсус фақат байни бонувон, ин як ҷолиб буд. Дар онҷо ҳама омада дар ҳайрат буданд ки инқадар бонуру матлуб аз куҷо пайдо кардем. ӯ дар ҳар рақобат на танҳо барои ғалаба, балки барои исботи қувваи ирода вориди майдон мешуд. Матлуба Каримова дар риштаи бокс ҳамчун мураббӣ низ фаъолият намудааст. Зери роҳбарии ӯ чандин варзишгарон тарбия ёфта ба натиҷаҳои назаррас даст ёфтанд. Мураббигӣ барои ӯ танҳо омӯзиши техника набуд, балки тарбияи ахлоқ, интизом ва эҳтиром ба варзиш маҳсуб меёфт. ҳамроҳи Ахмедов Парвиз устодам бокс машқҳои зиёд кардем. Тӯли 6-7 сол якҷоя устоди варзиш аз риштаи бокс шудам, устоди варзиш аз муҳорибаҳои тан ба тан шудам ва ба мураббӣ гузаштам. Зулқайнар ва Шоира Самадова Миҷгона имрӯз шогирдони ман ҳастанд. Ман ифтихор мекунам Рабизода Абдураббӣ ки имрӯз барномаи Қавитанро ба пеш мебарад. Имрӯз ман ифтихор мекунам ҳар як бори шогирдои худамро мебинам дар телевизион, мебинам пешрави вайро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам. Ифтихор мекунам ки ин кас шогирдои ман ҳастанд. Ба фахри баланд мегӯям ки ин кас шогирди ман аст. Ва шогирдои хуб тайёр кардам ки дар чандин мусобиқаҳо баромада парчами азизи моро баланд бардоштанд. Якум мусобиқаи чемпионати ҷаҳоне ки дар Анапа баргузор гардидагӣ буд, Сочи мо рафтем. Дар онҷо аз ду намуд, аз намуди лайк, аз намуди муҳорибаҳои тан ба тан, онҷо ду намуд буд. Яъне ки шогирдони ман 4 медали тилло оварданд. 8 медал овардем, 4 медалаш нуқра ва 4 медали вай тилло. Такроран ин соли 2012 буд. 13 рафт, боз ҳам рафта ҳамин натиҷаро нишон доданд бачаҳои ман. 9 медал ба даст оварданд. таҷрибаи тайнамудаи ӯ дар соҳаи варзиш ва мураббигӣ буд, ки имрӯз матлуба масъулияти бузург, яъне раиси Федератсияи пенчатсилати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба уҳда дорад. Пинчак силат, пинчак қапидан, силат қувозмоӣ кардан. Пинчак силат ин намуди варзиши Индонезия мебошад. Аз Индонезия ира мо овардем ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Як намуди варзиши нав аст, бисёр ҷолиб аст ва ҷавонон мақбул аст. Мо чандин мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ гузарондем. дар берун аз давлат аз ин риштаи варзиши пинчак силат шахсан шогирдони ман парчами миллати азизи моро баланд бардоштанд дар чемпионати Осиё. ин намуди риштаи варзиш озии Матлуба Каримова ҳамчун роҳбар аст. пас аз ҳар пирӯзӣ лаҳзае меояд ки майдон хомӯш мешавад. аммо барои баъзеҳо ин хомӯшӣ оғози муҳорибаи дигар аст. Матлуба Каримова имрӯз аз майдон андаке дур шудааст, на аз сабаби шикаст, балки ба хотири масъулияти бузургтар, зеро ӯ модар аст. варзиш метавонад танаффус бигирад, аммо рӯҳи қаҳрамонӣ печгоҳ, зеро қаҳрамон будан фақат дар майдон нест. қаҳрамонӣ дар тарбияи насли фардо низ мебошад.
бо гузашти солҳо зиндагӣ аз Матлуба Каримова интихоби дигареро талаб кард. ин интихоб на дар майдони рақобат, балки дар зиндагии шахсӣ сурат гирифт. ӯ роҳи модариро интихоб намуд ва имрӯз дар баробари таҷрибаи варзишӣ масъулияти тарбияи фарзандро низ ба дӯш дорад. مادر مادر شیری سفیدم دادی، دنیا به دنیا بختی امیدم دادی. مطلوبه کریمова یکی از والدین‌های پیشقدم مؤسسه ما میباشد که ما همه این مؤسسه و آموزگاران با این والدین فخر میکنیم که فرزند وی سفر و امینه که در صنف 4 خوانده ایستاده است دائما نام مؤسسه ما را در آزمون‌های ورزشی بلند میبردارد. ما از این باز بسیار امید داریم که در سالهای من بعد آینده نام مؤسسه ما را همین خیلی بلند میبردارد. نوابسته به آنکه وی پرچم تاجیکستان را برداشته است با همه روزه در مؤسسه ما آمده، یعنی که از فعالیت فرزندش پرسپاس میکند، همه روزه با آمده رفته وقت یافته فرزند خود را نظارت میکند. ما از این خیلی والدین بسیار راضی هستیم. бовар кунед модар ранҷи зиёд мекашад, не ки ба ягон кас нишон намедиҳад. На хастагии худро, на заифии худро. Модар қавӣ аст, дар кадом ҳолате ки бошад набошад. Модарро фақат модар мефаҳмад. Фақат дар ҳама ҳолат модар месӯзад. Бовар кунед мушкил аст. бениҳоят мушкил аст барои як зани ки варзишгар буд, кӯшиш мекард ки кори ҳамаро ба даст биёрад. камтар пазмони ҳамин корам шудам. дар хона шишта модар хуб аст, фарзандоро тарбия мекунӣ. ҳамчун беғарзи фарзанди худам ман қаҳрамон модар будам ки ҳазор фарзандои тоҷикро тарбия мекардам ки дар раҳи рост бошанд. ҳозир бовар кунед ман аминаро чӣ хел тарбия мекунам. рост ба мактаб рав, рост биё, дарсотро хон бачам. Хуб ба як кас мераса, насиҳате ки барои ман устоди ман падари ман кард, ҳамон насиҳатро ба фарзанди худам мекунам ки бисёртар илм боомӯз. вақте ки бачам илм омӯхтӣ, ҳамаи кор аз беилмӣ мешавад. صنفی 4 است، 10 ساله است. اولی زندگی وای از پیش است. اول میگفت که مادر من مثل شما ورزشگر میشوم. با ایستاده فکرش دیگر شد. من دکتر میشوم. با حاضر میگه که من معلمه میشوم. من گفتم که خیر تو فرزندی منی؟ تو چی که انتخاب کردی؟ من همچون مادر تو رو دستگیری میکنم. достони Матлуба Каримова қиссаи варзишгарест ки роҳи худро дар чанд марҳила идома додааст, аз майдони рақобат то мактаби мураббигӣ ва имрӯз то рисолати модарӣ. ин достон дар бораи ғалаба аст, ғалабае ки бо масъулияти бузург оғоз ёфт ва минбаъд низ идома хоҳад ёфт.